омӯзгорон ва ҳамдиягони Эҳсон Аминзода дар ноҳияи Кушониён ба фарзияи марги ӯ дар тамрингоҳи Белгород бовар надоранд. расонаҳои Русия навиштанд, ки Эҳсон 15 октябр бо як ҳамроҳи дигараш гӯё зимни таҳқири эҳсосоти динии онҳо ба ҳамярохон ҳамла карда 11 нафарро кушт ва 15 каси дигарро захмӣ кард. вале дар мактаби деҳаи заргари Кушониён, ки Эҳсон дар он таҳсил кардааст, ба ин хабарҳо бовар надоранд. ҳеҷ кас намедонад, ки чӣ сабаб аст, чӣ шудааст. Садафмоҳ, омӯзгори забони русии Эҳсон мегӯяд, шогирдашро хуб ба ёд дорад. ҳамаи мо дар байни худ ҳайрон шудем. ҳамаи омӯзгорон, ҳар абед, ҳар пагоҳ, кай вақте ки дар бораи Эҳсон сухан меравад, ҳамаи мо дар ҳайрат мемонем, ки ҳатто боварӣ ҳам надорем, ки Эҳсони Аминзода чунин корро иҷро карда бошад, ё ки ҳамин хел корро аз тарафи вай гузашта бошад, ҳамин корҳои ношоям. хоҳарчаш ҳамиҷа мехонад. омада маълиморо дидай салом алейк карда рафта, хурсанд шидан, ки Эҳсон омада моро хабар гирифта рафт. бо хайрухуш кардан, ки ма мисол ба Федератсияи Русия сафар дорам, ба муҳоҷирати корӣ меравам. Эҳсон Аминзода рӯзи 10 октябр дар Москав гум шуда буд. наздиконаш тахмин мезананд, ки шояд ӯро маҷбуран ба ҷанги Украина ҷалб кардаанд. дар зодгоҳаш бовар надоранд, ки ӯ бо ихтиёри худ ба артиши Русия пайваста ё майл ба терроризму одамкушӣ дошта бошад. охи ин гапое ки меган туҳматае дар ҳаққи ӯ бача тамоман барои корҳо ягон дахл надорад. аммо бархе аз ҳамдиягонаш мегӯянд, шояд Эҳсонро касе аз роҳ задааст ва ӯро ба ин моҷаро кашондааст. моям амуро фаҳмидем, дига зиқ шудем. бачаи хуб буд. мактабда мерафт, салом алейк мекард, калоне майда салом медод. ҳака инсони хуб буда бугем. ганда набуд. як мумкин инсон айроҳ буроварда шуда ҳамин корда рафта. хонаводаи Эҳсон дар ҷамоати заргари ноҳияи Кушониён 10 рӯз мешавад мунтазири ҷасади фарзандашон ҳастанд. онҳо дар суҳбати бидуни сабт ба радиои Озодӣ гуфтанд, ки феълан санаи дақиқи овардани ҷасади фарзандашон аз Русия ба Тоҷикистон маълум нест ва ҳоло мунтазир ҳастанд. мақомоти Русия ҷузъиёти ҳодисаро пинҳон мекунанд. танҳо гуфтанд, ки ду зода яке аз кишварҳои Осиёи марказӣ ба ҳамхидматони худ ҳамла кардаанд ва 11 нафар куштаву 15 нафар захмӣ шудааст. ҷузъиёт ва воқеияти он чизе, ки дар Белгород гузашт, норӯшан аст.